салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзаширо мегӯяд. оғоз мекунем. журналистон Садио Манеро бо як африқоии дигар иштибоҳ ва ё ба истилоҳи ҳунарманди равоншод Аловиддин Абдуллоев перепутат карданд. гузариши Садио Мане ба Бавария ҳоли ҳозир бемуҳобо пурсару садотарин трансфери тобистона ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ ҳамаи журналистон кӯшиш мекунанд то бо ӯ ба қавле як бало карда мусоҳиба анҷом диҳанд. чунин ба назар мерасад ки пойгоҳи хабарии Sky Sport кӯшиш мекунад то аввалин шуда як ба истилоҳ эксклюзиви зебоеро дар мусоҳиба бо футболбози нави Бавария ба даст биёрад. хабарнигор ва наворбардори шабакаи мазкур фикр карданд ки вақти омадани мошини Манеро комилан муайян карданд ва ҳатто вақте ки автомобил бо раҳгузари сурх наздик мешавад, онҳо зуд ба пахши мустақим мегузаранд. наворбардор ва рӯзноманигор ба мошини мазкур наздик мешаванд ва ҳатто наворбардор мегӯяд ки ана ӯ. баъдан аз мошин мефарояд як марди бузбалаи мисли ман гандумранг ва як ба наворбардору рӯзноманигори хушбахт бо чашми ҳайронӣ нигоҳи ҷиддӣ мекунаду аз паси кори худ меравад. дар ҳамин вақту соат Садио Мане аз мошини дигар берун шудааст ки журналистон бо ӯ ҳеҷ мусоҳибае анҷом дода натавонистанд. вале корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ин воқеаро дида аз омадани Садио Мане дида хурсандтар шуданд. Зинедин Зидан ғайриинтизор дар рӯзи 50-умин солгарди умраш бо пойгоҳи хабарии Элекупе мусоҳибаи калон анҷом дод ва дар бораи ҳама чӣ ҳарф зад. сараввал дар мавриди гузаришаш аз Ювентус ба Реал гуфт ки чӣ таърихе дошт. ӯ гуфтааст ки ман дар ҳаёт ба дастаҳои Марсел, Ювентус ва Барселона мухлисӣ мекардам, вале тақдир ҳамин хел шуд ки дар як шабнишинӣ ки дар Монако баргузор мешуд, ман дар як мизи мудаввари калон бо Перес ва чандин нафарони дигар менишастем. вақте маро барои ҷоизаро гирифтан даъват намуданд, Флорентино Перес дар як сачоқ ё ба истилоҳи русӣ салфетка ба навишта равон кард ки мехоҳӣ дар Реал бозӣ кунӣ ва ман ҳам кӯтоҳакак навиштам ки бале. баъд ҳамаш оғоз шуд, гуфтааст Зинедин Зидан. суҳбати журналист бо Зидани нобиға ҳамчунин сари то ҳол пурсарусадотарин ҳодисаи футболӣ бо сар зарбаи сахт задани Зидан бар рӯи синаи Матераци дар финали ҷоми ҷаҳон 2006 мавриди муҳокима қарор гирифт. Зидан гуфтааст ки он вақт занги нобаҳангоми хоҳарам маро парешон карда буд. ӯ ба ман гуфт ки модарам вазъи саломатиаш бад шудааст. ман хеле ғамгин будам. Матераци чандин маротиба пеши ман иқрор шуд ки ман модари туро дашном надодам ва ӯ дар ин маврид ҳақ буд. аммо ӯ хоҳари маро таҳқир кард. Лилу хоҳари ман он замон дар канори модарам буд ва ташвиши бемории модарам пурра бар сари ӯ вогузор гардида буд. дашноми Матераци бар суроғаи хоҳарам маро сахт ранҷонид. дигар финали ҷоми ҷаҳонро фаромӯш кардам. бо ин амалам ман ҳеҷ гоҳ ифтихор накардам, вале қисме аз таърихи ҳаёти ман аст. он замон хеле дилозурда будам, гуфтааст Зинедин Зидан. дар бораи нақшаҳои ояндааш Зидан мисле ки бетарафона гап зад ва аз гуфтаҳои ӯ чизеро муайян кардан душвор мешавад. масалан дар мавриди ПСЖ ва мунтахаби Фаронса чунин гапҳо гуфт: ман фақат мехоҳам мураббигиро идома бидиҳам. умедворам замони сармураббии мунтахаби Фаронса мешавам, аммо кай инаш ба ман вобастагӣ надорад. дар мавриди ПСЖ Зидан тамоман нофаҳмо гап зад. ӯ иброз намудааст ки ҳеҷ гоҳ нагӯ ки не, махсусан вақте ки ту мураббӣ кор мекунӣ. вақте ман футболбоз будам, бароям интихоби зиёде пайдо мешуд. ман метавонистам ки ба дилхоҳ дастаи топ гузариш намоям. нест ин хел рӯйхате ки ман дар 50 даста кор карда тавонам. фақат 2 ва ё 3 вариант вуҷуд дорад. агар ки ман ба ягон даста меравам, ин танҳо ба хотири ғолибият аст. инро ман аз самими қалб мегӯям. ана барои чӣ ман наметавонам ба дилхоҳ даста биравам, гуфтааст Зинедин Зидан. далели дигар ин аст ки дар ҷомеаи Аврупо аксарияти одамон бо ҳамсарҳои худ солҳои тӯлонӣ зиндагӣ намекунанд, вале Зидан бо ҳамсари дӯстдоштааш Вероника Зидан таи 30 сол мешавад зиндагии хушбахтона доранд ки Вероника барои шавҳари худ 4 писари ба қавле бузбала тӯҳфа кардааст. ҳамаи фарзандон роҳи тай кардаи падарро идома медиҳанд. акнун ман медонед чӣ мехоҳам? бигзор Зидан сармураббии дастаи дӯстдоштааш Марсел шавад ва пеши чашмони ПСЖ Лигаи чемпионҳоро бигирад. ана ғавғои сахт мешавад.
флорентино перес президенти бошгоҳи реал мадрид аз як шартномабандии аҷибе дар таърихи раҳбарияш дар реал мадрид ёдоварӣ кард. ӯ гуфт ки ман ҳеҷ гоҳ дар хонаи шахсии худам ягон футболбозро даъват карда масъалаи шартномаро муҳокима накарда будам, аммо барои як нафар дари хонаи худро боз кардам ва дар дохили хона бо он футболбоз шартнома бастам. акнун шумо ба истилоҳи чистонро биёбед ки бо кадом бозингар муяссар гардидааст ки барои шартномакунӣ ба коргоҳ, дафтар ва ё дохили бошгоҳ рафта пеши дастгоҳҳои наворбардорӣ нею ба хонаи президент рафтааст. флорентино перес дар мусоҳибааш бо телевизиони эл чирингито гуфтааст ки ягона бозингаре ки ман ба хонаи худ даъват кардам ва бо ӯ шартномаи ҳамкорӣ бастам ин Карим Бензема буд. ӯ хеле шармгин буд ва ҳангоми суҳбат танҳо сар меҷунбониду халос. ман рӯ ба рӯ бо чанде аз футболбозон аз ҷумла бо Зидан, Роналдои бразилӣ, Бекхем, Кака, Криштиану Роналду ва Луиш Фигу шартномабандӣ кардам, аммо бо Бензема дар хонаи худам, гуфтааст Флорентино Перес. Карим Бензема соли 2009 бо ҳамроҳии Криштиану Роналду ва Кака ба дастаи Реал омада буд ки имсол ба авҷи шӯҳрат расид. ана барои чӣ Перес аз баҳри Криштиану гузашту аз баҳри Бензема не? ӯ медонист ки ин бача кадом рӯзе туби тиллоӣ мегирад, агар ки бигирад. Криштиану Роналду дар ҳоли рафтан аз Манчестер Юнайтед аст. пойгоҳи хабарии Метро дар такя ба расонаи иттилоотии Рекорд имрӯз хабареро нашр кард ки вобаста ба мавзӯи трансфери футболбози Португалия аст. Криштиану Роналду ба наздикони худ иқрор омадааст ки дар сурати фаъол набудани дастаи Манчестер дар бозори трансферӣ ӯ барои худ дастаи нав меҷӯяд. ин дар ҳолест ки дастаи Манчестер ҳоли ҳозир дар равзанаи трансферӣ хеле заиф аст ва масъалаи харидорӣ кардани футболбозони сатҳи олӣ дар ин бошгоҳ муҳокима намешавад. ин масъала футболбози португалиро нигарон кардааст. хабарҳои дигар пайдо шуда ки дастаи Бавария дар сурати аз даста рафтани Роберт Левандовски омодаанд ки Криштиану Роналдуро харидорӣ намоянд. Роналду махсусан зери таваҷҷӯҳи сармураббии дастаи Бавария Юлиан Нагелсман қарор гирифтааст. агар футболбози полшагӣ дастаи олмониро тарк намояд, пас мюнхениҳо ҳатман Роналдуро ба ҳамкорӣ даъват мекунанд. як журналисти машҳури варзишӣ ки номашро ба расонаҳои хабарӣ пинҳон нигоҳ доштааст, гуфт ки Бавария довталаби асосӣ барои ба даст овардани Криштиану Роналду аст ва ин аз он вобастагӣ дорад ки Левандовски аз даста биравад. хулас бо боқӣ мондани ин футболбоз дар Манчестер гумонам ҳеҷ пешравие дар карьераи ӯ ба миён нахоҳад омад. гумонам сабаби асосии нигаронии Роналду он нест ки Манчестер трансферҳои хуб намекунад. сабабаш он аст ки ӯ фаҳмид ки Магуайр дар даста боқӣ мемонад. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.